گوش کن جانی آچه یک دگپک دارم به تو نکی و خوش روزگاری من طلبگارم به تو. ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиёи наве ки ба канали ман подписатсия кардестен, шуморам хуш омаден дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани оша пешкаш мекунам, марҳамат тамошо кунен. Маҳсулоташ бошад руған дар кораи, гӯшт дар кораи, пиёз, сабзӣ, об дар кораи, бринҷ дар кораю зира дар кораи. Инам иҷа хай нишон додагиём, тамошо кунен. Иҷа бошад 3 декабрай, рӯзе ки духтарҷони ман ба дунё омадагиай. Биби Мариямҷони ман худоҷон 100 сола шава. 3 декабр таваллуд шудагиай ва ҳамин хотир хай зуд рӯзи калон накардемо. Бибиҷонаш омадаги буданд, хай меҳмон доштем бо хонада. Ба ҳамин хотир хай якум хӯроки ман бошад гӯштбирён буд. Хай саҳар касе ки меҳмонон ки меомаданд, ба ҳамин хотир хай навор карда натонистум, хонау дар тоза кардам, дастархон накриват кардаги будам, хай гӯштбирён накардам. Баъд кашидум, хӯрдан, хай навор накардам. Шавҳари ман рости гап намемонанда, ҳамин дастархоне ки мақсад ҳама вақт тайёр мекунӣ мехӯрӣ, иҷозат наметиҳанд. Чӣ дар кор мегӯянд, ҳама дора, ҳамон чизе ки мо дорем ҳама дора. Соли замоне ҳаст ки ҳама чӣ дора. Ба ҳамин хотир мегӯянд фақат пухтупазу тамом. Ба ҳамин хотир хай ман рӯи дастархона хай иҷозат ки надода буданд, намондум. Иҷа хай ошма тайёр кардум. Аввал гӯштбирёна кашидум, хӯрдан, баъд хай торт буридан. Хай духтарҷонам хай яду дугона акча гап задаги буд. Торта хай буридан. Иҷа бо хам салат кардаги будум, хай ош кардум. Иҷа чӣ хеле ки диден, хай руған ки таспид, гӯшта бирён кардагиём, пиёза андохтагиём. Баъди пиёз сирхак шуданаш бошад, ба сабзия андохтагиём. Баъди сабзия андохтан хай бирён мекунем, намак меандозем, қепучалаҳа ки шудак ба об меандозам. Баъди об андохтан инам ҷа нишон додагиём, на худ андохтагиём. Хай бринҷ ҳам нишон додагиём апаҷону хоҳарҷоно. Хай ҳамин чӣ наворе ки кунам, ман барои шумо ҳамаша хай тоғри карда нишон метиҳам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карде, дар видеои ман лайк мемонед, комментариҳои беҳтарин менависед. Ҳаматонро дӯст медорам аз барои Аллоҳ, апаҷону хоҳарҷонои ман. Худоҷон ҳама вақт нигаҳбони шумо бошад. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. И апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми беҳтарин кора, беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд. Дар ин ширкат бошад айзванитон намеғалтен, бор гирифта хона ба хона намегарден. Ҳамагӣ дар як сол як маротиба ҳамонам 200 сумда харид мекунен. Мақсад ки чӣ хеле мо занҳо 200 сум усубесад дар як сол медонем чанд қа харидҳои калон мекунем. Не ки фоидааш нест. Хай мегирем зиндагида истифода мебарем, маҳсулотҳоро тамом меша. Ин ширкатда боша шумо харид мекунен. Баллҳои шумо ҷамъ меша, шумо ойлики калонда мебуроен. Иҷода бошад духтарако ҳамагӣ 2 каса меорен, дар таи дастон регистратсия мекунен, тамом ба пеш ҳаракат мекунен, пулҳои калона соҳиб мешен. Маҳсулотоша гӯянд чӣ қадар маҳсулотҳои нағз дора. Ин ҳами зубнои паста, хема хем, спирулина, ҳамина бовар кунед ман худам истифода бурдам. Ӯ чизе ки результатша ман худам дидам, барои шумо пешкаш кардистам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ин ҳами зубнои пасташа бовар кунед ҷои якумда меиста. Даҳанои кӯдакон ярам мешидан, аллергия доштанд, ба ҳамон нест шид рафт. Бовар кунед мо пашти 2-3 моҳ пас ай ҳамин мегирем да. Духтарако кадомитон кор кардан хоҳен, агар ба рақамҳои рӯи экран буданд нависен. Апаҷонмон ҳамаи кора шумода мефаҳмонанд, регистратсия мекунанд, шуморам соҳиби ойликҳои калон дига занҳои тоҷики худмонборӣ мекунанд. Марҳамат кунен. Як бор санҷен хитона, мақсад бахти хитона санҷен. Агар мақсад маъқул нашавад, боз буроен хай. Як бор барои шумо ин кора ман хай тавсия метиҳам, марҳамат кунен. Иҷа бошад чӣ хеле ки мебинен зирбаки оша хай ман тайёр кардум, об андохтум. Ина иҷа бринҷ гирифтагиём. Баъд духтарако бисёри наворода нав навистестен, ошои кадагӣ, дулма тайёр кардагиёмда навистагиен ки чӣ бринҷай. Апаҷону хоҳарҷонои ман фақат бринҷи лазер истифода мебарам. Беҳтарин бринҷай да. Чӣ қадар ба ката дароз меша вақте ки ҳамин оштон тайёр шавад. Чӣ қадар хушрӯай ҳамин бринҷ. Ина инҷа хай ман бринҷа шуштум. Баъди шуштан бошад чӣ хеле ки мебинед дар дег андохтум.
зирбаки ман ха тайёр шуд, ҷӯшида, хушрӯ ба мазза кишид. Ба бринҷа андохтагиём. Духтаро вақте ки шумо оша мекунед, хай оша кардана ҳама метона. Барои одамое ки хай мақсад нав шогирданд, духтаракҳои ёшанд, инам хе барои шумо тавсия метиҳам ки вақте ки шумо бринҷа андохтен, обуш ҳамин ним сантиметр зиёдтар бошад, 1 сантиметр ҳам бошад, ҳеҷ гап надорад. Хай бринҷ ҳар хела, як хелаш оббардорад, як хелаш кам оба мегирад ба худаш. Не ки ҳамин лазерда ҳамин қадар андозен, беҳтарин мешада, оши бамазза мешад, дона дона мешад. Ягон камбудӣ намешад дар оши шумо. ба кадом хотир ҳамаи нозикиҳоша дар шумо гап мезанам. Апаҷону хоҳарҷоно, дар ҳамаи влогом гап мезанам ки ягон рецепта, ягон пухтупаза, ягон чизе ки мақсад ман тайёр мекунам, ай шумо секрет нестай, паноҳӣ нестай. Чизе ки ҳастай, ман шумода ҳам хе нишон метиҳам. Барои ҳамин хай вақте ки видеоро тамошо кардед, комментариҳои беҳтаринтона нависен, дар видео лайк монен. Ай ҳамаи шумо миннатдор мешам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ин айҷа боша, баъди бринҷа андохтан, ман фақат ҳамин зира меандозам. Зираро ки дӯст медорам, камтарак хай зира андохтагиём. Баъди зира андохтан мемонем, газа баланд мекунем, меҷӯша, обуш қоқ кишид, баъд дам мепартоем духтаро. Инамҷа хай нишон додагиём. Вақте ки ҳамин вақти дампартоӣ мешавад, ҳамин бринҷ бояд дар ҳамин кафкири шумо начаспада. Инамҷа нишон додагиём. Бинед, бринҷ дар кафкир намечаспад. Анам вақти дампартоӣ айда, вақте ки инами хел шид, шумо инам хел дампартоен. Инамҷа бинед, апаҷону хоҳарҷонои ман. Инамҷа бинед, танаи кафкире ки ман ош дам мепартом, танашда бринҷ намечаспа. Анамо вақт ош чӣ қадар хушрӯ мебиёд. Оши шумо мулоимам намебиёяд. Ҳамаи обуш қоқ шудагиай. Хай ман оша сероғанак дӯст медорам. Иҷа хай сероғанак кардагиём. Ина бинед, апаҷону хоҳарҷонои ман. Иҷада хай камтарак ман дар навор тофтагиём. Хай о қадар вид бад нестай. Не ки ина бинед, кафкири ман бе бринҷаам хе тозак хушрӯай. Анами вақти дампартоиай. Иҷа оша дампартуфтум, баъд салоник шудагим. Ай ҳамун салониҳое ки бодиринги салоник кардагӣ будум тобистон, барои шумо навор карда будум. Ай ҳамуно кушодум. 2 банка кушодагиём, шакарова кушодагиём, зирабой кушодагиём. Хай ҳамаша кам кам бо хай навор кардагиём барои шумо. Ман вақте ки хай дар ғарибӣ будум, дур ай ватан, чӣ хела хай бовар кунед, ҳамин очаҷонам сурат мепартуфтанд, ош, салони ҳам хел. Дилум бовар кунед, барои ҳамин чизои Тоҷикистон гум мезад, бовар кунед. Хай апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳуштон кашол шавад, бахшиши зиёд. Ай ҳаматон медонем ки дур ай ватане, барои ватана чизош дилакотон гум мезанад. Ҳазорон бахшиш, апаҷону хоҳарҷонои ман. Иҷа боша, ина чӣ хеле ки мебинед, ош дам хӯрдак хай оша кашидагиём. Ина бинед, апаҷону хоҳарҷоно, чӣ хеле бринҷ хушрӯай, ҳам хе дарози хушрӯ мешавад. Ба ҳам хотир ай ҳамин бринҷ кунед, ҳам як пиёлаш, мақсад ки як табақ ошу бо нимте дига, 1 табақ қариб ош мешавада. Чӣ қадар бринҷи нағзай ҳамин. Баъде ки оша дам мепартоен, 25-30 минут монен, оши шумо беҳтарин ош мебиёяд. Хоҳарҷонакҳои ман, медонам ки бисёри апаҷоно, ҳамаи тоҷикои мо, ҳамаи занҳои мо ошкунанд, хай оша хушрӯ мекунанд. Барои навшогирдо бо мегӯям як бораки дигар, духтаракҳое ки навшогирданд, савол-ҷавоб бисёр кардагианд барои ҳамин бринҷу ош. Ина барои шумо ман бо хай як бори дигар навор кардагиём ҳамин ошакҳои мекардагимам. Ина иҷа боша, чӣ хеле ки мебинед, оша кашидум хай дар тарелкаҳо. Баъди кашидан бошад, хай иҷа бисёр кашидагиём, ман ҳамин 2 табақи кашидагимро навор кардагиём. Хай ҳам хеле, апаҷону хоҳарҷонои ман. Шукронаи Худованди меҳрубон, духтаракам хай хурсанд шуд. Ай чанд тараф табрик карданд, бовар кунед, дар ватсапам ака хай смсҳое монда намешавад. Не ки беҳад бисёр табрик карданд, апаҷону хоҳарҷонои ман. Бовар кунед, ай 100 зиёдам шуд гӯемам мешавада. Ҳаматонро дӯст медорам. Ҳазор раҳмати калон барои табрикоте ки барои духтарҷони ман, барои духтарҷони яккаву ягонаи ман карден. Ҳазор раҳмат. Ҳаматонро дӯст медорам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ин ҳама хай наворро тамошо кунед. Апаҷону хоҳарҷоное ки бе подписатсия тамошо мекунед, вақте ки видеои маро тамошо кардед, подписатсия кунед. Иншоаллоҳ наворои нағз пешкаш мекунам, пухтупазои беҳтарин барои шумо мекунам. Иҷа боша, наворро ба анҷом мерасонам. Хайр, апаҷону хоҳарҷонои ман. То навори оянда, худо нигаҳбони мову шумо бошад.